3 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Директори генералии Созмони ҷаҳонии исломӣ оид ба масъалаҳои маориф, илм ва фарҳанг ИСЕСКО Салим ал-Моликро ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба Душанбе ташриф оварданд ба ҳузур пазируфтанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки Тоҷикистон ба густариши ҳамкорӣ дар самтҳои фарҳанг, илм ва маориф бо шарикони байналмилалӣ аз қобили ИСЕСКО таваҷҷӯҳи хос зоҳир мекунад. таҳияи лоиҳаҳои муштарак дар бахшҳои омӯзиши мероси ғайримоддӣ, тарғиби ҳунарҳои суннатӣ ва таҳкими заминаҳои илмии ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ аз мавзуоти муҳими суҳбат буд. Гуфта шуд ки Тоҷикистон омода аст бо такя ба мероси ғании илмиву фарҳангии худ дар ҳамкорӣ бо ИСЕСКО ба рушди фазои фарҳангиву илмии минтақавӣ ва ҷаҳон, ҳамчунин соҳаи маориф минбаъд ҳам саҳмгузор бошад.